Assalomu alaykum hamvatanon, barodaru, xo'aru. Бародари мо дар автовокзала чӣ викардаги? Пакол викарҷои ами ина ассалому алайкум раҷон. Ина брати мо ҳозир якум ба забони тоҷикӣ мегӯм, баъд ба забони вахонӣ, шуғлонӣ кароче. Ина бародар викардаги мегӯяд ки айноми Руслан Хик ма 10% скидка мекунем. Амихеле? Ина дар ин ҷо аста ина айсо ина дар ин ҷо аст тоқии вахонӣ. Хик ки ман мегӯм хик. Ина тоқии хиквор. Ина тоқии шуғлонӣ. Ина бо астай карочи дар ин ҷо кулоби тоқии Таҷикистан. Ну ба фикрам бародарои кулоби нура мезананд. Кароче ана мехели лубо чи дар ин ҷо астай. Бо рафт мена исо барои хоару, барои модару, барои момо. Ена лубо чи дар ин ҷо астай. Бо рафт мена исо. Ена бо рафтам ена исо. Инора хоарако бисёр дӯст медоранд. барои арӯс. Барои арӯса, барои арӯс. Так што бо рафтам. Ино ҳама чизои қадимаанд. Бисёро манда менависед, бисёро манда менависанд Рустам брат, ами тоқира куҷо мегиранд? Тоқи ена михи тоқи вахонӣ, тоқи шуғлонӣ дар автовокзал пеши соб ена виход. Ябо нишон кунед. даромадгоҳ. ана ба бародаромо чӣ дорем? ина паколгареяд маънош ки паколгарея чизе бадахшон, тоқи бадахшоним. мо дорем памир мазза. Памир мазза ана маҳсулоте ки дар он ҷо мебинӣ, ана дар он ҷо ҳама чизо истеҳсоли помир аст. ҳама чизо фруктор чипс аста, чипс помир аста, бо аста, асал аста, дорувори барои асаб, барои дил, барои шиш, барои асаб. Айна брат худаш гуфтай карочи. бо аста ана барои чӣ дорем? Либосо барои шав арӯз. Заказ мекунанд, медузем. Душанбеда дастафта дорем. душанбеда дастафта. Тасбеҳ. Ена касби тасбеҳ дар кор бисёр манда менависанд. Ай Москва, ай Екатеринбург бисёр менависанд ки тасбеҳ мода дар кор. Ам хоҳару, ам бародару. Ена тасбеҳ, ена ами брат заказ кунед. Номерои ами брат ҳозир мемонам. Сайча мемонам. Сайча мемонам, номеша мемонам. Еда муроҷиат кунед, корои шуморо жибрақас ҳал мекунад.